ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз якшанбе 3 август дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ ва тағйир ёфтани он маълумот медиҳем. дар ҷари навор лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. $100 баробар ба 1103 сомониву 50 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1191 сомониву 50 дирам. дӯстони азиз, барои дигарро ҳам дидан дар ҷари навор лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед ва ҳамин меҳнатҳои моро ба монанди анамин битар кунед. ва 100 юан низ баробар ба 151 сомониву 29 дирам ва 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомониву 46 дирам. дӯстони азиз, ҳарчи нақл мекунем, ҳарчи мегӯем, ҳарчи хабарҳо ҳаст воситаи интернетӣ. шумо низ метавонед пас аз ин наворҳо ба интернет даромада дар бораи курс валют, сомонӣ, рубл, доллар, евро маълумот гиред. хуш ба ҳоли ӯ шахсиятҳое ки моро хуб дарк мекунед. бо шумо ҳастам Абу Мудассир. бо канали мо қурбони умр бимонед.